ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неа паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, якчанд ахборотҳои нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Як чизи дигарро ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма то ҳол конкурс рафтесай ва касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет харидорӣ кунанд, дар нами картаи Сбербанк сумтона мепартоен. Нархи билет 200 рубл мебошад. Карта ба номи Мунис Хуршедович. Ва касое ки агар 5 дона билет бихаранд, 2 билети дига айноми ма туҳфа карда мешавад. Чектона дар рақамҳои WhatsApp хати номтон рой кунед. Призои конкурс 10 конверти 2000 сомона, 10 конверти 1000 сомона ва 10 конверти 500 сомона. Аввалин ахбороти мо оиди эълони маҳдудиятҳои 4 моҳа дар масири Душанбе ва Хуҷанд. Дар шоҳроҳи Душанбе, Хуҷанд ки қисмати шимол ва ҷануби Тоҷикистонро ба ҳам мепайвандад, ба муддати 4 моҳ маҳдудият ҷорӣ карда мешавад. Аз 1 май маҳдудиятҳои мавсимӣ дар масири Душанбе Хуҷанд роҳандозӣ карда мешавад. Дар ин бора дафтари матбуоти ширкати АРС ки масъулияти пулчиниву нигаҳдории шоҳроҳи Душанбе Хуҷандро бар уҳда дорад хабар медиҳад. Тибқи он аз 1 май соли равон то 31 августи ҳамин сол маҳдудияти ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз соати 10:00 саҳар то соати 20:00 ҷорӣ мешавад. гуфта мешавад маҳдудияти рӯзона ҳадафи пешгирии вайроншавии бармаҳаллии роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқро дар бар мегирад. Ин маҳдудият ба воситаи нақлиёти гаронвазн дахл дошта ба ҳар як тири пешбаранда на зиёда аз 6 тонна пешбинӣ шудааст. Чӣ хеле ки медонед, ҳамасола вақте ки ҳаво дар ҷумҳурии Тоҷикистон гарм мешавад ва дар роҳҳо маҳдудиятҳо ворид мекунанд барои вайрон накардани роҳҳо ва имсол низ маҳдудияти 4 моҳа дар роҳи Хуҷанд ва Душанбе ворид кардан барои мошинҳои боркаш. Мошинҳои боркаш танҳо шабона метавонанд ки сафарҳои хучона ба охир барасонанд. Дигар хабари мо оиди консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Рамазон аз ҳоли тоҷикони боздоштгоҳи Сахарова боздид кард. яъне ки дар Сахарова шахсиятҳое ки депортшон мекунанд тӯли 1 моҳ бурда дар ҳабс ҷойгиршон мекунанд. зимни боздид аз ҳолу аҳволи муҳоҷирон зикр гардид ки масъалаи ҳарчи зудтар фиристодани онҳо ба ватан баррасӣ карда мешавад. ба муносибати моҳи шарифи Рамазон, кормандони хадамоти консулии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия ба хабаргирии муҳоҷирони тоҷикистонӣ рафтанд ва масъалаи ҳарчи зудтар ба ҷумҳурии Тоҷикистон равона кардани муҳоҷирон шуданд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин мо видеомона ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.